ман якрав ҳастам явuz. ҳеҷ гоҳ таслим намешавам. корамро ба охир нарасонам, қарор намегирам. ба ҳам монандем. мо маҷбурем ки он одамро аз дасташон гирем, вагарна корамон бад мешавад. аз ман нахуст Драгонро хоҳиш кардам. ту девона шудаӣ мага? ӯ тамоми ҳастии мост. духтарро медиҳем. намешавад. ин тавр бошад, Драгонро мебарам. худат медонӣ. мехоҳам нақши мардеро бозам ки аз ҳаёт дил мондаасту мурдан мехоҳад. бубахш, чунин рафтор ба ту намезанад. ту маро аз роҳ зада наметавонӣ. хонум назлӣ, оташ падаратон дар хонаанд. як ба худат нигоҳ кунам, баъд ба ман. ба фикрат ману то ҳамроҳ буда метавонӣ? қавл қисмати навбатиаш пагоҳ соати 21 бо сифати баланди Full HD дар канали ютуби Нурангез филм.